мо дар назди соҳили дайрои Кофарниҳон қарор дорем. Ҳамиҷада оромгоҳи Сабдай. Ба ҳамин оромгоҳ то лави дайрора қариб 12 метр ҷо буд. 6 метр нишебӣ мехамиди ба раҳи мошинраҳа 6 метри дига буд. Ҳамин та одамо меомадан оромгоҳа. Ҳозир самти ова вақте ки боло да чикана самти о вақташда ба байн буд. Байн қати агар меомад ба айбари боло гирифтан ҳами самти ова як ним кардан. Ба ними ҳами параш кардан. ҳами ов зада ина тичани 3 сол 4 солда бигем ки 6 метр раҳа зад бо он нишевие ки бо 6 метр бая зад бо ин қадар дига оромгоҳа як паря 5 метр 6 метри оромгоҳам канда об бурдагиай. ин оромгоҳи Ваҳдат дар шаҳри Ваҳдат оромгоҳи Сабда мебошад. деҳаи Андигон дар деҳаи Андигон назди соҳили Кофарниҳон. Ин оба аз самти оба айбари боло истикадагиан. Тани девол кадан ҳама хел до пеш нигоҳ ка айбари болам ка байн қати меомад ҳозир як ним омада истай. Я ним қати усуно қати об наомада истай.